Раҳим Продакшн. Мегум ки дилам ба ҳамин бечораи қош месӯза. Қоша. Мегум дилам ба ҳамин месӯза. Бечора рӯзи дуроз кору борашм хеле. Биё як советш битем амуда. Ту чӣ кор дорӣ ба зиндагӣ ҳама як аст. Ҳеҷ хаёл надорам. Ҳамсоя нағзе созе. Мешава ҳамсоя бор биё инҷа. Файро кардӣ ҳамсоя? Мегум биё як чорта. Чӣ мегуфт ту боша? Нағзе хуби ҳамсоя. Салом алейкум. Чилаҷон нағзе. Якамоҳ нағзе. Саломатиҳо хуб аст. Чӣ ҳол дорӣ? Ҳама соз. Биши уҷада ки ҳама маслиҳат. Ҳамсоя гуфтаниям ки ҳамин қавах ягом гандагӣ моро дидӣ дар ҳамсоягӣ? Не, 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 баръакс, фақат хубӣ карде, дасту раси ёрдамо карде. Бовар ки ба шарофати шумо ман худо дуо мекунам, худо хор нашӣ. Раҳмат ҳамсоя ва ҳамсоя ми қадар рост чӣ гап мебинам та дилам месӯза, ака ягон хафагӣ нашава. Ҳами як чӣ гуфтаниям хафа намешен ҳамсоя. Сухани шумо меган ку пеш ай хона харидан ҳамсоя нақс хар. Сухани шумо барои мо сухан. Ҳамсоя мегум ки ҳами ҳар рӯзи ҳами ҳар рӯз овозатон мебиёяд. Ҳар рӯз ҳами ҷанг, ҷанҷол, ичи гапи ҳамсоя. Камтар ҳамун занака дилбардорӣ ки, камтар меҳрубонӣ ки, ҳамо одам мешава, мефаҳмидагӣ занак боша, мефаҳма. Ина нигоҳ кун мора. Чила? Лабай Ту зана. чӣ маи? Ма чихтаки шумо. Ина, дидӣ ҳурмат? Қоил, қоил. Ина ҳурмат. Зана. Лабай марда. Ту чизи маи? Ма шиштаки шумо. Ина дидӣ? Ана мера. Зиндагии шуморо ҳамша мебинам, лаззат мебарам. Дидӣ ҳамсоя? Худо хуша пито ҷудо набошӣ. Эх, камтар охир Ана дилбардорӣ. зиндагӣ ала мехемеша. Камтар Неки дилбардорӣ. ҳамсоя. Ҳамсоя. Аки меган сири хонаро берин да гуфтам, хуб нест, аки худат ҳамсояи ман ҳастӣ. Ана ҳамсояҷон, и янга занам духтари бад несту, кора дастш намебиё, гапма намегира, камбағал безебӣ мега. Ҳарчи умуман эҳтиромам намекуна, ҳурматам намекуна, ҷанг мекуна бефоида. Ана ӯ рӯз гуфтам, ана занак ихе ки мега ухе, ана ӯ рӯз қадим ҷанг ҷанҷол диди, ай хона сирм кард. Хай ҳамсоя. Акму чикор кунам? Дар зиндагӣ мешава. Шумо хеле чӣ мегӯед, совет битем? Ма гуфт охи камтар дилбардорӣ ки кам-кам дурӯғаш бигӯ ки хай корот соза итари утари ами ягон чи дурӯғаш гуфтам бидида. Ҳамсояҷон, ба хотири шумо таърифш кунам, авқотам бикунам чи Чизе боша бигӯ ки зурай маладес Леки рост метонӣ. мегам, мегам ку сари хама шамшер намебарам. Майли ҳазор Майли ҳатман, ҳамсояҷон. ҳатман. Майли ҳамсоя. Шид совет шабо биё. Раҳмат. Мегум ами гапи ҳамсоям рост аҷия. Хая дари ҳамсоягӣ ҳар рӯза дубора себора ба фикрам ами аби хидмат чи бало як бор таъриф кунем, як ками соз мешавад. Занак! Лабай, чӣ мегӯй? Занак мегум даи баҳори хиширӣ шида. Э занак, Ки? занак ҷон, А, ирӯз чӣ кардӣ бихӯрӣ? ҳичи. Ҳичи? О, Охи занак ҷон, дид нарам ҳичи ки буд ку. Ман ӯ ҳичира барои ду рӯз карда будам. Майли, ҳеҷ гап не занак. Оли ба ман мешинем тайёр мекунӣ, ҳеҷ гап не. Занак, медони чӣ? Чӣ? Ҳами шиштам фикр кардам, ҳами ҳаёти ма яку жизнда. Ай ҳама духтари зебои вохӯрдагӣ ма ти. Ки? Ҳам ай ҳама дахшурти. Ма хиёл мекунам ранги ти дар дунё дигар нест. Медонистам, як рӯз не як рӯз ба қадрам мерасӣ, фаҳмидӣ? Ман ба таърифам ҳастам. Раҳмат барои таърифот. Ра ҳеҷ гап незана, ба таърифа ҳасти охи. О, сазоворам. Ту ба таърифам нести, агар хушрӯ мешудӣ таърифат мекардам. Занак, ҳеҷ гап не. Чӣ? Мегӯ ҳеҷ гап не. Барои чӣ? Трам ранги ма дурӯға шайтонӣ кардам мегӣ. Чӣ? алафҳои бегонаро мечида, гандум чиз дур мешавад. Э мата, биё иқа як шеър бихон. Шеър? Э зана худат бихон. Ака ман у қазақ надорам, худат медонӣ ки мардакҷон. Сайра мегам рехони вазин. Ҳа, бо там хеле ки хондам вайрон ки зану чӣ намегӯ? А мардакҷон мегӯ ки овозҳои шӯи ту мега бисёр форомад. Чӣ мега? Маҳини охи. Ма ҳам шеър намегам, хай. Ай балея. Соз хубе ака чала? Ака чала намерем сари манзила дуо кунӣ. Мере, мере. Занак. Ола бай мада. Хай шумо чӣ нагӯед, ман сари манзила дуо мекунам, миём мерем. А, майли, майли. Ай хай шумо чӣ нагӯед, алафа бегонаро. Майли. Ҳозир миём. Омадум. Э мардакҷон, айтан моан дуо кун. Шид майли, майли, айтан шумо дуо мекунам. Рафтем. Биё, парта пеш дабши. Парта пеш дабши. Париди. Опа! Рафтем. Хайш ку ар дусад биги. Чала қариб расидем. Қариб расидем, о? О, Ам дода. Бо телак, телак, телак. Про меғалт. Аллах ғалидиме. Ая. Ус шаброма намешава, ака, ус шаб пиёда мерем. Хай та пиёда мерем, о. О, вели кам ҷамонем. Я дуо кунем, мехам, хай вели кам ҷамон. О, рафтем ки ус намебарем. Вели кабола то мо. Биёй таброми та. Не, вели кабола намонем. Соз аҷош ака. Мо ягон кас сабараша. Эй, тури ака на. Хай ҷамонаш. Ман ҷамон я дуо мекунем, мехамем. Вели та ягон кас нагира бу. Я қавристонай ку? Фаҳмидам. Ин шикаста буҷаш. Худо бутана мега. Бачи ки? Ака чала вели кагирита. Э вели кагирита. Куда вели кагирита. Э бача. Э бача. Э бача. Э чига па. Чивери кимара бурдеса? Чига па. Вели кимара чиба гирифти? Кима гашт дейна? Дуздиди чиба дуздиди? Меақли чи? Чиба вели ка дуздиди? Худин дуз, ман надуздидам. Чиба гирифта бурдеси? Э? Я ман та ин дуздӣ неста, ай? Хеле дуздӣ неста, вели ка дар рӯзи рӯшан бурдеси. Вели ка шумо неста. Ай мо. Ки мега шумо дар ҷо буд? Ҳаминҷа ман мондум докунӣ рафтум, омадам ки гирифтаси гирифта. Э ман я надиздам, ай? Чиба надиздӣ? Чӣ хеле надизда ки гирифта бурдеси? Э ман вақта я надиздам. Ай панаро бача. Э надиздам я, ай? Э бахто ман надиздам. Худо бутас нахоҳам вели ка. Э ман я бахто надиздам, ай? Ай чо кардӣ усу бурдеси? Я ман я намедонистам ай шумо, ман надиздам. Чиба усу бурдеси ха? Мо дуо кеста будем. Ман ус набурдум. Ман аҷак гузашта будум ака. Пеш қавсо хел гузашта будум. Велик мондагай. Ман велик надиздидум. Чош кардӣ ха? Ман хиёл кардам соҳиби велик мурдагия гирифтам. Чӣ?